Ana бай аст. Ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бор дигар ҳамаи шуморо хушомадед мегӯям ба шабакаҳои мол бозор. Дӯсто, тамошобинон, имрӯза навори нави мо бошад аз шаҳри Хуҷанд ва дар навори имрӯзаи мо бошад якчанд сар боққаҳои супер элита барои шумоён ба фурӯш пешниҳод менамоем. Дӯсто, тамошобинон, видеоролика бо диққат то охир тамошо кунедон. ин боққаҳои тамошо кунедон. Касе ки дӯстдори анами гуна боққаҳои зотӣ аст, марҳамат видеоролика ёри дӯстои молбозтон падилитса кунедон, зеро ки ин гуна сифатҳо на ҳама рӯз барои мову шумоён пешниҳод мегардад аз ютуб каналҳо. Дӯсто, тамошобинон, сифатҳои сорти аъло аст ки ин боққаҳо бошад пародаи ангус, лимузин ва шароле. Дӯсто, тамошобинон, якте барои пешравии кор лайкҳои зенитон мо бошад маълумоти пурраашро дар бораи ин боққаҳое ки пешниҳод карда истодем, маълумоти пурраашро гуфта мегузарем. ҳозир боққаҳое ки барои шумоён пешниҳод намуда истодем, дӯсто, боққаҳо бошад сину солошон аз 8 моҳа то 10 моҳая ва чӣ хеле ки дар навор дида истодтон бениҳоят боққаҳо сифатҳош беҳтарин аст. Гуфта намонем ки ин боққаҳое ки барои шумоён пешниҳод намуда истодем бениҳоят пойҳош хавси молҳое ки оянда ба тонна мерасидагӣ молҳо. дӯсто, тамошобинон, масъалаи хӯрду хӯрок ва саломатиш ба маълумоти додаи соҳибмол айни ҳол бениҳоят наст. оиди хӯрду хӯрок ва саломатиш ягон камбудӣ дида намешавад ва чӣ хеле ки худаш дар навор ҳам маълум аст ки алимин боққаҳое ки ҳозир барои шумои мо пешниҳод намуда истодем худаш рангу раҳматишам манаман гуфтост ки ҳоҷат ба таърифи зиёд ҳам нест аст. дӯсто, лайкҳои зентон маълумоташо боз пурра мекунем. хуб дӯсто, тамошобинон, пойҳош бениҳоят ғаф, сарошам хушрӯ ва чун ҳамешагӣ молҳое ки барои шумоён ман худам тавсия метиҳам, қадду қоматаш бениҳоят молҳоя наст ва ногуфта намонем ки қафоҳошам васеъ молҳое ки оянда гуфтем ба тонна мерасидагӣ молҳо бошад ҳоло ем нахӯрдааст. хуб дӯстони азиз, ин боққаҳое ки барои шумоён пешниҳод намуда истодем боққаҳои пирвазное ки муддати 1 моҳ пеш тақрибан вориди тоҷикистон шудагааст. дӯсто, марҳамат, ин сифата тамошо кунедон ба гуфти гапҳо анами молҳо бошад ва наздики бори аввал барои шумоён пешниҳод намуда истодем ки ин гуна сифатҳо дар ҳақиқат сифатҳои сорти аъло ҳастанд. дӯстон, пародаи лимузин мебинедон, тоза пародаи лимузин, дарозиша нигоҳ кунедон, қадду қомата истодаша бинедон. анами гуна молҳои чун намешагӣ бай-анд. дӯстон, марҳамат бада қадду қомат картинка гӯям ҳам хато намекунем. ина бинедон дӯстон. хуб дӯстони азиз, масъалаи нархномаи аними боққаҳое ки ҳозир барои шумоён пешниҳод намуда истодем нархномаашон бошад тариқи пошкади савдо мешавад, яъне ки кело баркаш ба савдо гузошта намешавад. чӣ хеле ки гуфтем ҳоло инҳо аз сабаби ки еми зиёд нахӯрдааст вазношон сабуктар омданаш мумкин нисбати молҳои ем хӯрдава нигоҳ карда. масъалаи нархномааш бошад 25500 сомонӣ боз муомила дорад. инчунин масъалаи дастафка ҳамроҳи харидор ҳамсӯҳбат шуда ба тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дастафкашам ташкил карда мешавад ки маблағгузории дастафкаш бошад алоҳида ҳамроҳи харидор ҳамсӯҳбат шуда дастафкашам ташкил карда мешавад, лекин маблағгузориш тариқи шартномавӣ шояд аз тарафи фурӯшанда, шояд аз тарафи харидор пардохт карда шавад. яъне дӯсто, тамошобинон, марҳамат, қафоҳошо мебинем ҳама ҷиҳата молҳо бениҳоят молҳои ояндадор. дер намонитон, шумора маҳдуд аст. харидорои аниқ, агар саволҳои изофагӣ лозим бошад, агар метавонитон ба зери экран ба рақами соҳиби мол занг занитон. ё ки омада аз пешаш интихоб карда савдо мекунитон, нархномаашро бо соҳиби мол кадомаш чанд пул будагиша баҳри шумоён ани худ дақиқ карда муайян мекунанд. баъд мана савдо карда харидор мекунитон, савдо назди мол бишавад, боз хубтару беҳтар. дӯсто, сифата тамошо кунитон, пойҳои ғавсиша бинитон, ҳама ҷиҳата тувоқчаҳош рост, тоза абердин ангус, тоза пародаи лимузин, ҳама ҷиҳата ба гуфти гапҳо ин сара хушрӯгиша бинитон. дӯсто, ба фикрам моло аин дига зиёдам намешавад. хуб дӯстон, мана боз аз дуртар аниқтараш навор кардаостем ки боз роҳравиҳоша бо диққат ин салвата роҳравиша тамошо кунед. ина бинед. ай ҷенивар,
همین گونه مولهای بای گویم هم ختم میکنیم دوستان. نه راهرویش خودش استادش پول میستادی مولهای اومده شه بینتون جنی بره. اوه نه همین مولهای کسی گیرد منه برد میکند. باور کنید تو این خصیفت همه روزه پیشنهاد نمیگردد دوستان. این کارافکه وسیگیشه بینتون بای لیکن ماشاءالله به درجه مولو صفتش سورتش توزه صفتش اولی. اینقدر قامت بینیتون قفای وسیگیشه راستشه بینیتون دوستان. چقدر که تعریف کنید میارزد. باز خداتون آمده بینیتون باز خوبتر و بهتر کنید. هید این سر خوشی بشه بینیتون. حالا دوستان با دقت هر یک چی نشون میدم. این راستشه بینیتون دوستان. این فیگوره بینیتون اینو بینیتون. خوب دوستان عزیز تشکر زیاد که با ما بودیتون. مرحمت. نوارای 90 تماشا کنید.